салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастен. Тамошобинони азиз, як нуқтаи савдоро ма шуморо тавсия метиҳам. Бовар кунед, ҳам қабурои хушрӯ доранд, баъд медонед нархошон арзонай. Ҳам дона доранд, ҳам оптам. Марҳамат, каседа дар корай, биёин. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза. Инами рӯ барои шашум қатор мешава. Ами 12 дарвоза ки дромаден духтаро, шашум қатора то охирша биёин анамин магазин рӯ барои шашум дарвозаяй. Хулоса, анами ҷинсои гадензара шумо дидагиен ки чӣ хел қиматай. Баъзе ҷода то 800 сомона мефурӯшанд, лекин инамҷа чӣ ҷинсе мебинен 500 сомонаи нархаш. Сифатҳои беҳтарин бренди гаденза. Мана ино на сангчоошони чӣ меша, на ҷинс рангаш дигар меша ва на ҳангоми шуштан обда медроя. Хулоса моделашона бинен. Иқа моделакои фасон. Размерошон зурай духтаро. Медонам ки балшимерка ёфтан беҳад мушкилай. Иҷада боша шумо балшимерка меёбен. То 60 размер доранд. Ана духтарако хоҳен ки инами набора, инами комплекта 25 сомонда бихарен. Ай хитой. Ина бозорда намедонам, ба фикрам 200-250 сомонанд. Ки шумо 25 сомон агар харидани бошен, марҳамат инами духтарда бинависен, шумода аз хитой бор заказ кардана ёд метия. Яъне ки нигоҳ кунед, инамҷа чизе мебинед, диден нархош чанд смайда хитой. Мана 44 сомон янами киртача, и кирташ 138 сомон, туфлиё 25 сомон. Иҷада бо ҳар намуд пижама ва инаи набора бинед 15 сомон, туш 4 сомон духтаро. Мана хулоса ҳамаи ҳамино нархои дар Хитой будаги шай. Бинен чӣ хел арзон будаи Хитойда. Шумо метавонед бизнеси хитона сар кунед духтаро. Шумо метавонед ки мисол барои хитон, барои туҳфа бигирен. Хулоса ки беҳтарин нархо будаи Хитойда арзон. Дастархон 25 сомон, иш 15 сомон духтаро. Ина бо брукои ҷинс 29 сомонак будай. Хулоса инами хоҳарда бинависед, шумо да ёд метиҳад чӣ хел бора ай Хитой заказ кардан. Шумо да донистани забони хитоӣ дар кор нестай. Ҳозир духтара бинависед, ҳамаи ҳамин раҳоша нишонтон метиҳад. Ҳозир ҳами ваёи хидмон бисёр вақт савдогарои хидмон Хитой намераванд борда. Инам хел заказ мекунанд, бора равоншон мекунанд. Гарантияш кати. Марҳамат бидроен, инами духтарда бинависен, рақамҳои WhatsApp-аш аст. Диден мевагирояко 25 сомон будай, 26 сомон будай. Инай бад ҳаст бо инай киртачо. Хулоса оҷа чизе ки хоҳен ҳаста, инам хеле нархошон арзон. Чи мебел, чи пасуда, чи техника, ҳар он чизе ки мехоҳен, метонен ки аз Хитой заказ кунен бо нархи арзон. Подставка 29 сомон. Ира бинай 8 сомонак. Ина хулоса беҳтарини Мана ай 38 турки то 60 размер ҳастай. Ба ҳазур. Мана духтаро ира бинен духча чӣ хушрӯай. Беҳтарин моделояй. Мана чӣ моделе мехоҳен, ҷинси оригинали туркӣ ки хоҳен духтарако, ҳатман анами нуқтаи савдо биёен, интихоби хеле зиёд дора. Инҷада ҳам ваёш ҳастай, бинед халатош ҳастай, ҳам платьяош ҳастай. Двойкошона бинен охи хушроз бо дигар намудшам аст, нишонтон метиҳам. Мана моделои киртора бинен чӣ бисёрай. Ҳамаш то 60 ба ҳазур размер меёбен. Ира бинен охи духтаро фасонан ногуфтанӣ. Мана колокольчик остинош аҷоиб хушрӯ. Ҳам классика доранд. Бинен поёнош ҳам классика ҳастай, ҳамине хел парпарак дуракош ҳастай. Моделошон зиёди бадай. Ҳамаш моделои новинка. На кадомеша ки мегирен духтарако, ира шушта мепӯшен, ҳеҷ чӣ намешава. Сангоша бинен тозагиша 500 сомон. Мана инай моделиш бо фасонаш дигар хел. Луи Витона мепурсидан духтаро размерои калона. Биёен анамҷа ҳам оптум доран, ҳам дона. Бинен чӣ хел модели хушрӯай. Баданаишам стилиш фасонак. Иҷада на танҳо куртои ҷинс, балки ҳиҷобои фасон доранд. Ози ваёшам нишонтон метиҳам духтаро. Метавонен ки дархост кунен. Биёен духтаро доставка надоранд, рақамошона мемонам. Барои яке суроғара наёфтен, омада занг зада мепурсен. Иша диден ҳамаш сангошон тоза Сваровски. Бинед қисми қафошам ҳами хел ороиш дода шудагай бо аз қисми қафо бинен ҳам хел барои занҳо
вай дора, складка дора, ки ба ҳазур қишта хушрӯиста. Мана двойкошон ана моделҳои новинка. медонам ки двойка мекуфтен духтаро. чанд нафар омада суратам равон карда буданд ки бозори корвонда двойка диден мо да равон кунен. марҳамат, анами нуқтаи савдо биёен. двойкаи хушрӯ дора. ана ҷинсои оригинал. чӣ тавре ки гуфтум ҳангоми шуштан ино майда намешава, намедроянд духтаро. баъд рангошонам дигар хел намешава. фирмаи тоза, бренди гаденза. ана баъд ҳиҷобои хушрӯ доранд. ай 300 сомон сар мешава ҳиҷобошон. мана моделякоша бинен чӣ хел фасона. иноям ҳамаи размерҳо ҳастай. бинен ҳамаи рангҳо, ҳамаи размерҳо. мана то куҷоя то амҷа 300 сомон. ин тарафаш чӣ? ана ин тарафаш бошад духтарако 400 сомонӣ. аҳа ин тарафа 550. аҳа ино 400 сомон. ана ин моделҳо 550 сомон. ҳам дона ҳам оптови шумо метавонед омада аз амин нуқтаи савдо гирен. духтаро хушрӯгиша бинен. иноям турецки тоза на. мана ҳамаш ҳиҷобои турецки. мана 500 сомон. моделоша диден расветкои хушрӯ дора. ана баъд бо ҳаст ана ин. ино 400? ана иноша бинен 400 сомон. ино ҳичи намешаванд ҳангоми шуштан духтарако. ана ин моделош бошад 350 сомон. мана материалша бинен духтаро. фасонай сангчошам намеафтан мустаҳками хушрӯ. мана интихобшон зиёдай. ина ино 350 сомон. мана бинен 350 сомон. баъд инчунин курткаҳоям ҳаст иҷада. курткаҳои балши мерка, мала мерка. мана курткаҳоям арзонанд. аксиашдагия чандия? духтаро бинен чӣ хел курткаҳои хушрӯ дора. 500 сомон. 800 сомон будан, ҳозир бошад 500 сомон штагиян. мана ин верблюжо қимат будан. хутон медонед наворода дидагиен ки чӣ хел қимат будан. 800-850 сомон. ҳозир бошад нархшон 500 сомон. кадомша мегирен 500 сомон. аксияи калон, аксияи беҳтарин рафтистай. марҳамат биёен ҳозир аз тарафи берунам як маротиба магазина нишон тим ба ҳазур ёбем. мана духтаро 12 дарвоза тарафи тиллобозор ки омаден. инами рӯ ба рӯи шашум қатор мешавад. мана шашум қатор то охирша биёен. шашум қатора ана ин нуқтаи савдо. мана муштариҳои хеле зиёд доранд. аллакай чанд сол шид фаъолият доранд духтаро. беҳтарин моделҳо мебуроранд. мана сифатошонда гап нест. пушаймон намешавен. ҳатман биёен духтаро ай пеш бо бурошона тамошо кунен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр саломат бошен.